Дар қабулгоҳи аруси домод ногаҳ он рӯи хира пурсид, аз деч мехоҳед гуфтани ҳамон суруди вурудии моро танҳо як маротиба боз навозед. Аруси шод ва хешоватмандиаш пӯшида гуфт, вале он суруд 3 соат пеш буд. Домод бо мухташад гӯйӣ. Харшен ман фикр мекардам, ки мо тақрибан фақат омадаем. Ҳар кас бо хурсандӣ хандид, зеро фаҳмиданд, ки ӯ то чӣ қад асабоният доштааст ва фикр мекардааст, ки тамоми маърака такрор аст. Аруси навбаён бо табассуми ширин гуфт, мумкин аст, ин худаш беҳтарин оҳанг барои вуруд бошад. Домод бо хоси суруд шод ва озод гашта гуфт, хуб, пас биёед инро боз як маротиба тақриба кунем. Вақте суруд нави боз пӯшида шуд, домод ва арӯс бо шодии хос вориди майдон шуданд, тамоми меҳмонон ба онҳо даст медоданд. Макс дар он лаҳза домод фаҳмид, ки шодии онҳо на танҳо маъракаи расмии оилавӣ, балки як хотираи абадист. Вай бо хурсандии шодоб ва табассуми васеъ гуфт, ин барои ман ба ҳар ҳол беҳтарин рӯз аст.